фарухи неъмат. Чарли Чаплин 88 сол умр дид, ба мо 4 изҳорот боқӣ монд. чӣ хуб аст агар инро шумо низ бидонед. якум, дар ин дунё ягон чиз доимӣ нест, ҳатто мушкилоте ки мо дорем. аз ҳама рӯзи бой додани инсон дар зиндагӣ ҳамон аст ки мо ханда намесозем. ман дӯст медорам дар зери борон сайр кунам, зеро касе ашкҳои манро намебинад. 6 табиби беҳтарин дар дунё вуҷуд дорад: офтоб, истироҳат, машқ, парҳез, эҳтиром ба худ гузоштан, доштани дӯстони наздик.